хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 28 декабр дар Паём ТВ. дар тамоми 4 ноҳияи Душанбе ярмаркаҳои соли навӣ ва фурӯши молҳои зарурӣ ташкил ва баргузор мешаванд. тибқи қарори ҳукумати шаҳри Душанбе ярмаркаҳо аз 21 декабр то 31 декабри соли равон баргузор мешаванд. дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ ярмарка дар ҳудуди бозори Меҳргонд, дар ноҳияи Шоҳмансур, дар чорроҳаи кӯчаҳои Ҳусейнзода ва Мирзо Турсунзода, дар майдони назди бозори Қарияи Боло дар ноҳияи Сино ва бозори Саховат дар ноҳияи Фирдавсӣ ташкил карда шудааст. бино ба иттилои шаҳрдорӣ, ба ҷуз ин дар 15 маҳаллаи сераҳолӣ ярмаркаҳои доимии фурӯши колоҳои зарурӣ фаъолият мекунанд. хоҳишмандон метавонанд аз ин ярмаркаҳо бо нархи мӯътадил маводи озуқавории заруриро харанд. дар ярмаркаҳо як халта орд аз 230 то 280 сомонӣ, 1 кило гӯшти гов 55 сомонӣ, шакар 8 сомониву 20 дирам арзиш дорад. равғани расанӣ дар ярмаркаҳои махсус гардонидашуда барои 1 литр 19 сомонӣ, картошка 3 сомониву 60 дирам, пиёз 3 сомониву 50 дирам, сабзӣ 2,5 сомонӣ, биринҷ 10 сомонӣ арзиш дорад. раис ҷумҳури Тоҷикистон дастур дод, ки корхонаҳои сесоли равған дар Душанбе, Бохтар ва Конибодомро барқарор ва навсозӣ кунанд, то тавлидот афзоиш ёбад ва мизони худкифоии кишвар бо равғани растанӣ аз 22% то ба 70% афзоиш ёбад. дар ин бора Эмомалӣ Раҳмон дар паёмаш гап зад. раис ҷумҳур гуфт, вазорату идораҳои марбут дар ҳамкорӣ бо соҳибкорону сармоягузорон бояд дар соли 2023 бо муҷаҳҳаз сохтани корхонаҳо барои технологияҳои муосири корхонаҳои равғанбарории шаҳри Душанбе, Бохтар ва Конибодомро бо иқтидори солҳои қаблӣ барқарор намоянд. дар ҳоли ҳозир талаботи бозори истеъмолии кишварро ҳамагӣ 22% равғани дар дохили кишвар тавлидшуда таъмин мекунад. дар сурати ба кор даромадани корхонаҳои зикршуда, талаботи аҳолии кишвар ба равғани растанӣ дар дохили кишвар тавлидшуда 70% таъмин хоҳад шуд. ҳоло дар ҷумҳурӣ 52 корхонаи истеҳсолкунандаи равғани растанӣ мавҷуд аст, ки иқтидори умумии онҳо дар як сол 80 000 тонна мебошад. бо қарори ҳукумати Тоҷикистон рӯйхати тахминии табақаҳои осебпазири аҳолӣ, ки ба онҳо кӯмаки яквақта расонида мешаванд, тасдиқ шудааст. дар санад, ки дар портали иттилооти ҳуқуқии вазорати адлия нашр шудааст, гуфта мешавад, ки ба афроди табақаи осебпазир дар ҳаҷми як ҳадди аққали музди меҳнат кӯмаки яквақта дода мешавад. дар ин бора 9 декабри соли равон раиси ҳукумати ҷумҳурӣ ба имзо расида буд. маоши ҳадди аққал дар ҳоли ҳозир 600 сомонӣ 59 доллар аст. рӯйхате, ки ба қарор замима шудааст, тақрибан 675 000 нафарро дар бар мегирад, ки ин гуна кӯмакҳоро мегиранд. инҳо аз ҷумла ҳудуди 66,7 000 нафар шаҳрвандоне, ки нафақаи иҷтимоӣ мегиранд, қариб 106 000 нафар маъюбон, беш аз 81 000 нафар кӯдакони ятиму нафароне, ки парасторони худро гум кардаанд, 870 нафар кӯдакони маъюби то 16 солат ва 539 нафар оилаҳои камбизоат мебошад. дар замимаи қарор нишон дода шудааст, ки шумораи гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ ба ҳолати 1 июли соли 2022 тартиб дода шуда метавонад тағйир дода шавад. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 28 декабр эълон кард. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 14 сомониву 45 дирам аст. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1020 сомониву 92 дирам арзёбӣ кардааст. Бонки миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1085 сомониву 34 дирам арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон 1813 доллари расо муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad фьючерси Лондон 84 доллару 65 сент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightweight Grad Oil New York 79 доллару 57 сент муомила шуд.